ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. 10 рӯзҳои охири рамазон аллакай даромаданд. мо медонем ки пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам ташвиқ карданд ки дар ин 10 шаб шаби қадрро ҷустуҷӯ кунем, хусусан дар шабҳои тоқаш. аллоҳи бузург мегӯяд: шаби қадр беҳтар аст аз 1000 моҳ. ин аз 83 сол бештар аст. мо бояд чӣ кор кунем дар ин 10 шабҳои охир? якум, бисёр хайр кунем, ҳарчанд ки кам ҳам бошад. $1 бошад, 1 фунт бошад, фарқ надорад. ягон чиз диҳед, аммо ҳар шаб агар ин хайри кардагии мо дар шаби қадр бошад ё рост ояд, гӯё ки мо зиёда аз 83 сол хайр карда бошем. дуюм, намозҳои шабона бихонем дар масҷид бо имом ё ин ки дар хона. модоме ки агар ин ибодати мо дар шаби қадр бошад ё рост ояд, гӯё ки мо дар тӯли зиёда аз 83 сол шабона ибодат карда бошем. сеюм, қуръон бихонем, бигзор кам ҳам бошад, 1-2 саҳифа ё 1 ҷуз. модоме ки агар дар шаби қадр рост ояд ё бошад, гӯё ки мо ҳар шаб қуръон хонда бошем дар тӯли зиёда аз 83 сол. чаҳорум, бисёр зикри худо кунем. ин калимаҳо хеле қавӣ ҳастанд ва дар тарозу вазнинанд, барои забон осон. панҷум, вақте ки ҳазрати оиша разиаллоҳу анҳо пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васаламро пурсиданд: эй пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам, агар ман дар омадани шаби қадрро бидонам, чӣ бигӯям? пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: бигӯ: ё аллоҳ, ту бахшандаӣ, бахшиданро дӯст медорӣ, пас маро бибахш. ин 5 чизи оддӣ ҳастанд ки шумо метавонед дар 10 шаби охири рамазон иҷро кунед, ки як аз ин шабҳо шаби қадр аст. бо шумо буд бародаратон Абу Абдуссалом. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дар шабака обуна шуданро фаромӯш накунед, зеро дар шабака обуна шудан шумо на танҳо донише мегиред, балки шумо аз он шахсоне мешавед ки динамонро паҳн мекунед.